Салом, бинандаи азиз. Хабарҳои ҷаҳон ва Тоҷикистонро ман, Мумин Аҳмадӣ, бо ҳамкоронам тақдими шумо мекунам. Имрӯз 8 июн аст. Нигоҳе ба муҳтавои барнома. Амири Қатар бо Эмомалӣ Раҳмон дар маросими хосе дар Душанбе масҷиди навбунёд ва калонтарини Тоҷикистонро ифтитоҳ карданд. Тоҷирони бозори шаҳри Турсунзода шикоят доранд, ки маъмурияти бозор бесабаб андози онҳоро боло бурдааст ва ба онҳо фишор меорад. Ина сабабаш ҳамун муҳразадаги сабабаш ман сумаша надод содам. Ёде аз Зафар Мирзоён, ховаршинос ва донишманди шинохтаи тоҷик, ки ҷавононро ба омӯзишу пажӯҳиши осори ниёкон ташвиқ мекард. Маҳфили оид ба шоҳномахонӣ, тарғиби шоҳнома, фаҳмиши аслии моҳияти шоҳнома ташкил кард. Амири Қатар Шайх Тамим ибни Ҳамад Оли Сонӣ ба Тоҷикистон сафари давлатӣ анҷом додааст. Ӯ дар ин сафар бо Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, масъалаи ҳамкориҳо, аз ҷумла сармоягузорӣ ба иқтисоди Тоҷикистонро баррасӣ кард ва масҷиди бузургтарини Тоҷикистонро якҷо боз карданд. Қатар як кишвари сарватманди арабист ва дар минтақа аз таъсири вижа бархурдор аст. Бахусус Толибон, ки ҳоло дар кишвари ҳамсояи Тоҷикистон ҳукумат мекунанд, солҳо дар Қатар дафтари корӣ доштанд ва ҳатто Амрико бо онҳо дар Қатар дидору мулоқот мекард. Ҳамкорам Барод Юсуфӣ сафари амири Қатар ба Тоҷикистонро пайгирӣ кард ва ин гузоришро омода намуд. 5 созишнома, 9 ёддошти ҳусни тафоҳум ва як барномаи ҳамкорӣ миёни мақомоти ҳукумати Тоҷикистон ва давлати Қатар натиҷаи сафари давлатии Шайх Тамим ибни Ҳамад Оли Сонӣ, амири Қатар, ба Тоҷикистон аст. Шайх Тамим зуҳри 8 июн вориди Тоҷикистон шуд. Пас аз пешвози расмӣ дар Қасри Миллат мулоқоти як ба яки ӯ бо раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон баргузор гашт. Сипас ҳайатҳои ду тараф гуфтушунид доштанд. Дар он вазъи феълии ҳамкориҳо ва дурнамои он баррасӣ гашт. Ҷонибҳо гуфтанд, рушди ин ҳамкорӣ ба заминаи густардаи ҳуқуқӣ ниёз дорад. Ин замина қарор аст ҳамкории бештари ду давлатро дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисоду тиҷорат, сармоягузорӣ ва робитаҳои фарҳангиву башарӣ фароҳам орад. Барои ин тарафҳо чанд ҳуҷҷатро имзо карданд, аз ҷумла бекор намудани талаботи раводид барои дорандагони шиносномаҳои дипломатӣ ва хизматӣ, ҳамкорӣ дар бахши мақомоти стандартизатсия, бародаршаҳр эълон шудани Душанбе ва Давҳа, ҳамкориҳои низомӣ ва ғайра. Ҳамчунин барномаи ҳамкорӣ байни Вазорати адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати адлияи Қатар барои солҳои 2023-2025 имзо шуд. Раиси ҷумҳури Тоҷикистон бунёди масҷиди ҷомеъ дар шаҳри Душанберо як намунаи муваффақи ҳамкориҳои Тоҷикистону Қатар унвон кард. Маросими ифтитоҳи он бо ширкати ду раҳбар баргузор шуд. Масҷиди калони ҷомеи шаҳри Душанбе дар майдони 12 гектар ҷойгир шуда, аз намозгоҳ, китобхона, осорхона, маҷлисгоҳҳо иборат аст. Тарҳи он аз ҷониби мутахассисони Тоҷикистону Қатар омода гардида, бо назардошти унсурҳои бостонию муосири меъмории миллӣ ва ҷаҳонӣ иҷро шудааст. Он 4 манораи 74 метра ва гунбази 43 метра дорад. Қарор буд ин масҷид дар соли 2020 бо ширкати амири Қатар кушода шавад, аммо бо иллати сар задани пандемияи коронавирус ва ба таъхир афтодани сафари амири Қатар танҳо ҳоло ифтитоҳ ёфт. Барномаро бо гузоришӣ аз шаҳри Турсунзода идома медиҳем. Дар шаҳри Турсунзода чанде аз тоҷирону соҳибкорони бозори марказии шаҳр мехоҳанд раҳбарияти бозор аз дахолати бештар ба кори онҳо даст кашад. Баъзе аз тоҷирон иддао намуданд, ки яке аз масъулони бозор, Парвиз Идиев, писари раиси Тоҷик Матлубот, ки бозор тобеи ин ниҳод аст, ба онҳо фишор меорад, пул талаб мекунад ва монеи корашон мешавад. Худи Парвиз Идиев дар ҷои кораш набуд ва ҳозир нашуд масъаларо шарҳ диҳад, вале намояндагони идораи Тоҷик Матлубот дар Турсунзода мавзӯъро шарҳ доданд. Тафсилоти бештарро ин мавзӯъро дар гузориши ҳамкоронам Алишер Зарифӣ ва Нигораи Фазлиддин бубинед. Гурӯҳе аз тоҷирону соҳибкорони бозори марказии шаҳри Турсунзода шикоят доранд, ки раҳбарияти бозор монеи идомаи корашон шудааст. Мағозаи ин тоҷир, ки ба фурӯши маҳсулоти хӯрока машғул будааст, ҳоло маҳкам аст. Мегӯяд, масъулони бозор назди даромадгоҳи мағозааш иншооти нав сохта, роҳро маҳкам карданд. Чунин амал, ба қавли ӯ, боиси аз даст додани муштариёнаш шудааст. Банк хонама гифтагӣ, чорне ба партофтагӣ, ман якҷо мегирам. Ман иҷа маҳкам кардаги, ман мегӯм, ки ба боло биромада наметавонам. Парвиз ҳамия биёд нағзи ба кун ҳамия ку вообще гӯш намекунад ӯ кас мана. Соҳибкор Малика Иброҳимова солҳост дар дукони тиллофурӯшии бозор кор мекунад. Иддао дорад, ки раҳбарияти бозор беасос аз онҳо пул талаб мекунад ва дар сурати напардохтан ба дари мағозаашон муҳр мезанад. 5 моҳ, моҳи декабр сар шуда, мана май тамом шуд. 6 моҳ боз ғам метиҳад, печат, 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 муҳр мезанад. Ина якта муҳраш чандта, 6та, 7та, 10та задми, 10та шаканда даромада шиштам. Ина сабабаш ҳамун муҳра задаги сабабаш ман сумаша надод содам. Дар ин гӯшаи бозор ҳудуди 10 дукони тиллофурӯшӣ аст. Дари баъзе аз мағозаҳо маҳкам буд. Ин тоҷир талаб дорад, масъулони бозор дари мағозаашро ҳар чӣ зудтар боз кунанд. Иҷа ами раисмон нав шид, бача ёш ёшта. Ами вай кард, ки як кор карда натонистем, да, ҳам кардан. Баъд гуфтем, ки як калонсол мардака додам иҷа. Ма гуфтем, ки вай шинондум, ки аренда, ки вай калонсол хатимо кор мекард. Амра шинондум. Баъди урам ма шартнома яксола дорем, да, шартнома яксола буд нашида, гирифт иҷара маҳкам кард. Маҳкам кард, уҷа вақте ӯ мебуроя боло, боло 20 000 сом пул мепурсад. 20 000 сомон агар тӣ мега, кушода метиҳем. Бозори марказии шаҳри Турсунзода тобеи Тоҷикматлубот буда, дар он беш аз 2000 тоҷир кор мекунад. Дар идораи Тоҷикматлуботи шаҳри Турсунзода шикояти тоҷиронро беасос хонданд. Баъзан соҳибкорое ҳастанд, ки дар давоми сол аз 1 январ то 31 майи соли ҷорӣ дар маблағи ҳамун нақшаи иҷораи худшона супоридагӣ нестанд. Пештар 300 то 350 сомон буданд. Имсол дар нақшаи гирифтаи мо 550 сомонӣ дуруст омад. Мувофиқи нархномаи монополия тасдиқ шудагиаи нақша, соҳибкороне, ки дар дохили бозор ба фаъолияти заргарӣ машғул мебошанд, шартномаи дутарафа байни соҳибкору байни ҷамъияти матлубот баста шудагӣ аст, 550 сомонӣ муайян шудааст. Баъзе тоҷирон мегӯянд, ҳарчанд афзоиши нархи иҷора одилона нест, вале пардохтҳои расмиро иҷро намудаанд ва аз он нигаронанд, ки масъулон аз онҳо беасос пул талаб мекунанд. Ин бори аввал нест, ки тоҷирону соҳибкорон аз дахолат ба корашон шикоят мекунанд. Мақомот аз эълони мораторияи солҳои пеш, коҳиши санҷишҳо ва дигар имтиёзҳо ба соҳибкорон тавсиф мекунанд. Тоҷирону соҳибкорон бошанд, аз фишорҳои бештар. Ба иттилои расмӣ, дар Тоҷикистон беш аз 300 ҳазор кас ба соҳибкорӣ машғуланд. Мақомот мегӯянд, қисме аз ин афрод ба воситаи шаҳодатномаи соҳибкорӣ ва патент кор мекунанд ва боқимонда раҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ ҳастанд. Ва хабаре аз Амрико. Вазорати амнияти дохилии Амрико саъй дорад бо истифода аз ҳуши маснӯӣ роҳҳои пешгирӣ аз вуруди молу маҳсулотеро пайдо кунад, ки ё бо истисмори коргарон ва ё бо истифода аз кори кӯдакон истеҳсол шудаанд. Гузоришеро дар ин бора ҳамкорам Каюмарси Ато тақдим мекунад. Мисли ин кӯдакон солона миллионҳо кӯдак маҷбур корҳои сахту машаққатбореро анҷом медиҳанд. Ба гуфтаи Созмони Милали Муттаҳид, кӯдакону наврасони аз 5 то 17 солае, ки кор мекунанд, 160 миллион нафар ҳастанд. Барои пешгирӣ аз кори ғайриқонунии онҳо Алеҳандро Майоркас, вазири амнияти дохилии Амрико, гурӯҳеро таъсис додааст, ки бояд бо истифода аз ҳуши маснӯӣ монеи воридоти молҳое шаванд, ки бо истисмори коргарон тавлид шуданд. Мо мекӯшем барои тафтиши борҳо ва маълум кардани молҳои тавлидшуда аз рӯи кори маҷбурӣ аз ҳуши маснӯӣ бештар истифода барем. Теали, намояндаи Вазорати кори Амрико, мегӯяд, ки агар мушкили кори иҷборӣ дар сарчашмаҳояш ҳал шавад, беҳтар мебуд. Ба назари ман, ҳуши маснӯӣ абзори фавқулода тавоно барои кашфу дарёфти иттилоот аст. Масалан, шумо дар бораи маъдани кобалт маълумот мегиред, ки шояд дар Конго истихроҷ шудааст. Ин кобалт дар истеҳсоли аккумуляторҳои литиумӣ дар Чин ба кор меравад ва сипас ин аккумуляторҳоро дар мошинҳои Амрико меёбед. Ҳуши маснӯиро метавон ҳамчунин дар марз барои ёфтани молҳои қалбакӣ ба кор бурд, ки бо заҳмати кӯдакон тавлид шудаанд. Бандари бузургтарини мо, ки ин гуна молҳо ба он ҷо ворид мешаванд, бандари Лос-Анҷелес аст, ки солона миллионҳо контейнери молҳои гуногунро қабул мекунад. Ҳуши маснуӣ ин ҷо нақши бузурге иҷро карда метавонад. Метавонад маълум кунад, ки бор аз куҷо омадааст куҷо меравад. Ин муаммоҳоро ҳуши маснуӣ назар ба одам фавқулода зудтар ҳал мекунад. Бо вуҷуди муфид будани ҳуши маснуӣ, коршиносон мегӯянд, бояд зимни истифодаи он эҳтиёт кард. Ман медонам, ҳуши маснуӣ бояд муҳитро биомӯзад. Вақте шумо саъй мекунед муҳити Чинро омӯзед, аз он ҷо иттилои дуруст гирифтан сахт аст. Чӣ гуна шумо иттилооти дурустро аз нодуруст ҷудо мекунед? Кӣ маълум мекунад, ки хулосаи ҳуши маснуӣ дуруст аст? Интизор меравад, ки гурӯҳи Вазорати Амнияти Амрико моҳҳои оянда дар бораи натиҷаҳои кораш гузориш бидиҳад. Пажӯҳишгар ва ховаршиноси шинохтаи тоҷик Зафар Мирзоёнро рӯзи 8 июн дар оромгоҳи Хоҷа Аюби Ансорӣ дар ноҳияи Ховалинг ба хок супурданд. Ӯ шаби 6 ба 7 июн даргузашт. Зафар Мирзоён дар Кӯлоб солҳо маҳфили шоҳномахониро раҳбарӣ ва ҷавононро ба донишандӯзӣ ташвиқ мекард. Дӯстону шогирдон аз ӯ ҳамчун як дилсӯз ба ояндаи насли ҷавон ёд мекунанд. Маҳмудҷон Раҳматзода рӯзи гузашта дар маросими дафни ӯ дар Ховалинг иштирок дошт ва ин гузоришро таҳия намуд. Яке аз охирин суханрониҳои Зафар Мирзоён, донишманди тоҷик, дар театри Кӯлоб. Фарҳангиён андӯҳгинанд, ки ӯ дигар дар байнашон нест. Сарсупурдаи таърихи кӯҳани мардумаш, Зафар Мирзоён бештар аз гузашта мегуфту менавишт. Дар ин маҳфил низ аз охирин асараш бо номи «Се шикасти ориёиҳо» ёд овард. Ваъда дод, ки китоби навашро муаррифӣ мекунад, вале умр вафо накард. Ҷашни Ҳақназар ғоиб буд. Телефон кардам, гуфт, ки бисёр ҳолатам чи аст, Душанбе мерам. Ман гуфтам, дар унҷа боз дар бораи ин китоб суҳбат мекунем. Сад афсӯс, ҳазор дара, ки ҳамин чиз да мо муяссар нашудем. Дили донишманди тоҷик шаби 6 ба 7 июн дар синни 78 солагӣ аз тапидан монд. Дӯстону шогирдонаш аз ӯ ба некӣ ёд мекунанд. Дар Кӯлоб солҳо маҳфили шоҳномахониро раҳбарӣ дошт ва ҷавононро ба донишомӯзӣ ташвиқ мекард. Даҳҳо шогирдаш устоди касби хеш шудаанд. Пас аз солҳои 80 умуман шоҳнома аз зеҳнҳои мо дур шуда буд ва махсусан ҳамин устод Зафар Мирзоён як маҳфили оид ба шоҳномахонӣ, тарғиби шоҳнома, фаҳмиши аслии моҳияти шоҳнома ташкил кард, ки ҳамин мактаб то ҳол идома дорад. Донишманди тоҷик як ҳафта пеш бемор ва дар бемористон бистарӣ шуд. Хонаводааш гуфтанд, ки ӯ аз дарди меъда ва рӯда ранҷ мебурд. Бо ҳамин ба худ наомад. Ҳамкоронаш гуфтанд, ки бо вуҷуди ин Мирзоён то лаҳзаи марг аз илм канор нарафт. Охирон суҳбате, ки мо бояд анҷом медодем, махсусан вобаста ба ҳамлаи араб буд, ки бар сарзамини ориёно чӣ даҳшатҳо, чӣ кулфатҳо бар сари ин миллат оварда буданд. Ҳамин мавзӯъро мо интихоб карда будем, ки дар суҳбати оянда бояд суҳбат мекардем, аммо мутаассифона мо ба ин ҳадаф мо нарасидем. Соли 2016 китоби «Худовандагони сухани порсии» Мирзоён соҳиби ҷоизаи ба номи Ашурсафар шуд. Ин китоб пажӯҳиши олими тоҷик дар бораи паҳлӯе аз шоҳномаи Фирдавсиро дар бар мегирад. Ӯ дар расонаҳои хабарии Тоҷикистон ва Эрон беш аз 500 мақолаи илмию адабӣ нашр кардааст. Солҳои ахир Мирзоён дар Донишгоҳи Кӯлоб ба ҳайси мушовири раиси донишгоҳ ва ҳам омӯзгор кор мекард. Ӯ то охири умр раҳбари Пайванд, анҷумани тоҷикон ва форсӣ забонони ҷаҳон дар Кӯлоб буд. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, ноҳияи Ховалинг. Поёни барномаи ахбор. Хабарҳои бештарро шумо дар сомонаи Радиои Озодӣ, саҳифаҳои мо дар Телеграму Инстаграм, Фейсбуку Тикток ва Твиттеру Ютуб пайдо кунед. То барномаҳои дигар, Худо нигаҳдор.